Занак? Ӯ занак? Ҳа. Набин. Марди дасти замин ёке мештагӣ сета ҳарф. Ёв ёв чизе ин ёв. Уф, Музаффар. Ман телефона барои кроссвордбозӣ додагим не. Аз Сомонтиҷӣ кор ёб гуфта телефон додам. Рӯзгор ба ҳиччи мондагиш не, ман чизе авхот кунам намедонам. Расон, расон, ҳамун чизҳои расон, занакҷон, расон. А ман чизая расонам, ягон чизи мехӯрданӣ нест. Ту ман чизе расонам. Олика гирам харид мекунем, олика гирам. Кор намекунӣ, а куҷо ойлик мегирӣ? Чихе кор намекунам, чихе кор намекунам, кор мекунам ку. Дасти дадод ба хона домод шуда кор мекунам ку, е? Дадом холӣ кунад чӣ? Ҳо, холӣ намекунад. Ҳаёташ ба холӣ намекунад, мана фаҳмидиме? Чува намекунад? Чунки ҳама заводу фабрикаш номи мананда, фаҳмидиме? Номи мананда. Ҳамун ба холӣ намекунад мана ако. Чӣ? Кани телефонам тея бо? Дадо? Ай. Алло? Сӯхта, сӯхта муддос. Ман бекор ба последний шӯ кардагим неде? Ҳама ки фатта бенам гуфта пойдиштиги будам. Лекин ҳамада фатта бенур буд. Ини ман бо қиммати хушрӯ набуд. Ман бекор ба последний шӯ кардагим не. Сӯхта, сӯхта мур ҳамат. Алло? Музаффар, ваҳои бендия буд данишчи клонг шудиштааст. Я? Пӯшидвайдане? Я? Пӯшидане, дзига? Ҳо, ту ман ба гӯш кун. Ҳамин нархи фатата шунда. 10 рӯзи дана ҳа. Я, тобе. Шумоям бихел будед. Ҳӯша нашудо? Мур ҳамат. Мур сӯхта ҳамат. Буваҷон, ҳамин шумо мегӯед ки шӯта ҳурмат кун, шӯта иззат кун мегӯида? Албатта, духтарам, шӯя ҳурмат каранда кор, шӯя иззат каранда кор, ҳа? Ҳамин гапатонро ман дини якта шудаги гапа шумо мегӯям, лекин буваҷон аман хафа нашавед. А домод то хафа шавед. Ҳамон домоти писарам мегуфтаги то хафа шавед. Кани, кани? Дина домод то кити, а пеши аптекао гузаштоси будем. Вай эмблемаҳои аптека ҳайку, ту гирди вай румка ба мор печала задагӣ. Ҳамин мани беақл, ҳамин забонам хуш шавад. Ҳамин ман ашам ҳамина пурсидаям ки ҳамин дадош, ҳамина маънош чизе гӯм. Медонед ми чизе гуфтам? Буваҷон, мана забонам нарафтост шумо ба гуфтам ба ин гапа. Ҳаравада ку забонат, гап зан, чӣ гуфт? Мегӯяд ки вай маънои румка четаш ба мор печала задагӣ маънош ин буваҷона чой нӯшидост гуфт. Чӣ? Ҳама хел гуфт вай, шумоя. Беақле! Ҳа, тоба кардам, тоба. Нахоҳад ин гапа зада бошад? А? Вай калаш кор намекунад ми? Беақле! Тоба! Ой, ки рюмка кити чой менӯшад? А? Ман пиёла ки чой менӯшам. Э, ваш рюмка кити чой менӯшад. Беақли нодон. Салом алейкум, духтар нақш шумо дурустми нағзме? Тинҷими шумо? Шинохт шудан намехоҳед ме? Номатон намегӯед ме? Э, бахшиш. Лабай. А, салом алейкум, дадо, шумо дурустми нағзме? А, дуруст, нағз. А, як ду сета вагон ондагӣ? А, а, тамом рақснамошика мегирам, а, дадо, хуб. Шуд, шумо дам гиред, майла, дадо, хуб. Хуб, майла. Шумо дадотон куҷонда кор мекунад? Акун шумо чӣ хел фаҳмонам ман? Дадом 4-5 заводи калон калон фабрикашон ҳай. Ҳамин ба дастшон як 4000 кас кор мекунад. Дадоҷон, худо. Ва ҷонатон куҷонда кор мекунад? Ва ҷонам мехай ва манда гӯед ами центри шаҳранда тилло магазини шоҳай панҷта. Ҳамсудми? Ҷона? Шумо худатон куҷонда кор мекунед? Ман шумо чӣ ка фаҳмонам-ку. Ман якку ягона писарде. Ҳамба ман боли дастанда, ҳам ту дадом ки ван боли дастшо мегро мегардам. Мемолам саи чунима суҷонам ба ман годон. Ҳа, укото дурустми, нағзми? Ҳа, нағз, худо. Ҳа, почои нав чӣ хел дурустми? Гаштиямми? Ҳа, дуруст. Корошон зӯрми? Зӯр. Ҳа, тинҷи бош шуд. Ҳа, духтарам, овози ту дурустми? Ҳама аҳволи дурустми? Ҳа, дуруст, нағз. Манами? Акоте. Чо кунем? Чо кунем бай духтара? Рафтими? Ман гуфтагиме? Рафтам, буваҷон. Маъқул шудми? Не, афташ маъқул нашуду. Я, ту чӣ хел маъқул? Ман ба духтари хондагӣ бошад, буваҷон, хушрӯ бошад, баақл бошад, ҳама гапама хуб кун. Ман ту чорта зан гирон дода наметавонам, ту медонӣ мебинӣ? Ақалла буваҷон хушрӯ бошад, баақл бошад, е? Уф, духтар, бачам, ҳам хушрӯю, ҳам баақл шуда наметавонад. Якташ мешавад, медонӣ ту, якташ мешавад. Мана гӯш кун, чия тайёр кунон накун. Ӯй кун ки мо ресторананде, ман официант. Хоҳарат ҳамун духтар, фаҳмидӣ? Мана омдам пешатон бо. Ассалому алайкум, чӣ мехоҳед? Ман ба чорта манту. Духтар мепурсад, ҳайвон. Духтар мепурсад, меява? Аз дигар, фаҳмидӣ? Аз дигар ман ба динта туфта мегирам. Аз сараш. Мале. Ассалому алайкум, чӣ мехоҳед? Ӯ, чорта манту хӯрам ичме? Ту зури мана мехӯрӣ ку, чун ту мана зур мекунӣ, дадод бои. Ҳа, мардак, ман шумова чӣ қадар орзуи ҳавас кардӣ шӯкадагӣ, медонед ме? Ҳа, манам чӣ қадар орзу ҳавас ки хони шумо домод шудагӣ. Ягонташ нашудааст ку? Буватон, хонава завҷ шуда омдагишонанда гуфтам ки ман ҳамаи шароита муҳайё карда мемонам гуфтам. Кани? Ҳа, хонангоҳи ту ҳама шароита набиёрад, айби манми? Хо мерид мемха хези дар ҷото. Мана хестам. Чо кунам? Ҳама мардако мекардаги корша кани кунӣ чи або? Мардако кор мекардагиш. Мана. Ҳамин чанд вақт хеси телефонки гап мезанем, а? Ҳамин якта савол фақат мана зиқ мекунад гӯ. Ҳамина ман ату мепурсидагӣ де. Гап занед, гӯш мекунам, Музаффарҷон. Ҳамин гӯ пеш аз ман ягонта нағз медагид будме? Ҳа, буд. Ҳа, будме. Гаштагиме? Ҳамин сабаби ҷудошиятон зе ман ҳамин интерес нашуд гӯ. Ҳамин гӯш кунед, де. Одами гап намефаҳмидагӣ, ҳамин кучук бӯй вала-вала мекардагӣ, дар гӯи девол мегуфтагӣ, як беақли кучуки бефаросат шумо мефорад, ме? Не, намефорад. Ана, вай биям нафорид.